Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. салом алайкум дӯстони азиз, нашри навбатии барномаи футбола пешниҳоди шумо мегардонем. Арсенал айхоҳи трансфери хеста ки ба Дани Алвес пешниҳоди шартнома намуд. Айрӯи хабарҳо Арсенал тайёрае ки ҳамроҳи Манчестер Сити барои ҳамин бозингар рақобат кунад. хотиррасон мекунем ки айни ҳол Дани Алвес бозингари озодае ва кадом дастае ки ҳамроҳи ӯ шартнома мебандад, ӯра ройгон ба даст меорад. боз як хабари дига аз тарафи Арсенал. Айрӯи хабарҳо Арсенал ба дастаи Селтик оиди Кирану Тирни пешниҳоди хуб кард. маҷалаи Sky Sports менависад ки Арсенал барои ҳамин бозингар ба Селтик тайёрае ки то 25 миллион еврора пардохт кунад. Селтик то ҳозир ягон ҷавоби аниқ надодае, лекин ба фикри ман Арсенал харидории якумша ҳамин равзанаи трансферида ба қарибӣ аниқ мекунад. защитники дасти чапи Манчестер Сити Фабиан Делф бо дастааш ба турнеи Хитой нарафт. Эвертон ба ин бозингар шавқ дорад ва нарафтани Делф эҳтимол будани шартномаро тасдиқ мекунад. Бавария шавқи худро ба вингери Челси Калум Хадсон адои зиёдтар намуд. мюнхенҳо пешниҳоди худро то 45 миллион фунт бардоштанд, вале Фрэнк Лэмпард намехоҳад ки чунин бозингари ҷавонро аз даст диҳад. Бум! Валенсия иброз намуд ки страйкери уругваӣ Макси Гомес расман ба онҳо шартномаи 5-сола ҳамчун трансфер баст. пештар Макси қариб ки ба Вестхэм мегузашт, вале аз сабаби пешниҳоди маблағи кам онҳо сухан як накарданд. Антуан Гризман ба табби болида ахир бозингари Барселона шид. ӯ гуфт ки дар ин ҷо имконият зиёдтар аст ва ман дар пеши худ ҳадафҳои нав гузоштам. умедворам ки ҳамаи онҳо амалӣ мегарданд. ҳадафҳои ман ин ғолибият дар кубок, дар чемпионат ва дар лигаи чемпионҳо мебошад. чӣ хеле ки боша набоша, муваффақият Гризман. роберто Салдадо ба қарибӣ ба примера бармегардад ва ба дастаи нави лигаи испанӣ Гранада шартнома мебандад. дастаи пешинаи бозингари 34-солаи испанӣ Фенербахче буд. ӯ дар охири мавсими 2018-2019 аз ин даста баромад. Болония бозингари Ливерпулро Даниэл Стариҷро ба тарафи худ ҷалб намудани аст ва ба ӯ маоши кории калон пешниҳод кард. эҳтимоли калон аст ки бозингари 29-сола ба серия А меравад. гузариши Матеис Делик ба Ювентус тасдиқ шуд. айрӯи хабарҳо Бяканьери барои ин бозингар аз 70 то 75 миллион евро маблағ супурданд. Рома бо полузащитники Милан ва бозингари пешинаи Ливерпул Сусо шартнома бастанӣ аст. дар шартномаи бозингари испанӣ бо Россонери маблағи гузариш дар ҳисоби 38 миллион евро қайд карда шудааст. ба ҳамин барномаи мо ба охир расид. барои ай хабарҳои нав ақиб намондан ба канали мо обуна шаведу барномаҳои навро интизор шавед. дар паноҳи Аллоҳ бародарон. Audio Jungle.